Оз мардум надаромада, оз мардум як баро медурӯянд. Ба салом алейка сар мекунем. Мегзарем ба хабарҳои Барселона ва савол борона ки мухлисои Барселона чӣ гап хабарай ва пешаи бозӣ чӣ гап мешавад. Салом алейкум. Салом алейкум ҳамакаса. Салом алейкум. Хушомадед ба прямои эфири Барса ТЖ. Нигоҳ накарда ба оне ки ана нисфи шава не ки мо меҳнат мекунем барои мухлисои Барселона барои подписчикони канали Барса ТЖ ва пешаи бозиҳо ҳамавақт суҳбат мегузаронем. Барселона дар чӣ ҳол қарор дорад ва чӣ гапу хабари нав аст. Так что бародаро ҳамакаса хушомадед ҳамакаса. Салом алейкум. Салом ака, иншоалло имшаб Барса мебра ака Муҳаммад. Иншоалло боварӣ дорем ака ин хеле соперникоро Барселона набарад. Чӣ хел соперникоро мебара вақте ки Барселона дар Камп Nou бозӣ дорад. Биё як бора бародаро Роҳат ТЖ бародар ҳоли состав баромадагӣ нест. Барое ки ман пешакӣ прямои эфира сар кардам, барое ки уже саати 10 уже дери бад меша. Барои ҳамин мумкин до вақти прямои эфир уже состава бурорам. Барое ки ман пешакӣ сар кардам, гуфтам пешакӣ тамом мекунам, барое ки нисфи шавай, так что одамо хаста мешавам. Барои ҳамин пешакӣ мегузарем. Мумкин дар байни прямои эфир состав ҳайати асосӣ пайдо мешавад. Баъд дар оҷа маслиҳат мекунем ҳайати асосӣ чӣ хеле. Ҳозираша савол нати ман ҳайати асосӣ намедорам. Акай Муҳаммад, шартномаи Усман Дембеле чӣ? Шартномаи Усман Дембеле чӣ хеле ки ҳамон озод мондагӣ буд, ҳамон озод мондагӣ. Барселона дигар пешниҳоди болотар пешниҳод карда наметавонад Дембеле. Барои ҳамин интизоре ки агенти Дембеле Сисоко ягон қадам пеш бизанад барои шартномаро дароз кардан. Так что ҳозираш ягон хабар нест. Салом ака, ҳазор раҳмат барои меҳнатот. Ҳазор раҳмат акай Муҳаммад. Ҳамин Spotify чӣ хеле ши спонсори Барса мешавад ёне ки оли рафтеста гуфтушинидҳо рафтеста мешавад. И 100% мешавад. Ака нашати Реал ПСЖ чӣ гуфтани? Нашати Реал ПСЖ ҳам гуфтани ки ПСЖ лузер. Лузер чӣ хеле лузер будам, лузер монд. Характер надорам. Ба кадом канал тамошо кунем? Ба Хонда Маштиви мумкин нишон да Варзиш ТВ мумкин нишон да барое ки дар Лигаи Европа ҳамин бозии нормали ҳамин бозиае. Не ҳастан аку бозиҳое мумкин хай просто Барселона мухлисои зиёд дорам, мумкин дар Варзиш ТВ ҳамин бозиро нишон медам. Ягон программа дига нест, бозиро тамошо кунем, баъзан вақт дига чизҳоро нишон медам. Не, ягон пиратский аст, агар бизани пиратский мумкин ягон чиз, мумкин Матч ТВ тамошо ҳамин любой бирам бозиҳои Лигаи Европа, Лига Чемпиона чӣ нишон медиҳад. Матч ТВ футбол 1, футбол 2, футбол 3. Аками Холланд 100% бисёр Барса меёкине. Дар бораи Холланд гуфтушинидҳо бисёр аёҷа гуфтесам фаворито Реал Мадрид ана Манчестер Сити асосӣ мемонанд ки Реал Мадрид як проблемаи дига дорад. Реал Мадрид мехоҳад ки Холланд як соли дига дар чӣ беста дар Боруссия Дормунд беста, баъд соли дига Реал Мадрид мехарашад, яъне соли 2024 мехараша. Барое ки мехоҳад ки як соли дига шартнома Бензема дорад ку шартномаша полностью Бензема буд кунад. Барое ки оз Бензема дар ҳолати нормали қарордорҳози наметавонад ку ҳамин рӯз хабар бомад ки типа Перес мехост ки ҳамин тобистон Бенземаро типа сир кунад даста, типа фурӯша чӣ хеле ки дига легендаҳоша сир мекард. Не ки дидеста ки Бензема дар кадом ҳолати физикӣ қарор дорад, Бенземаро сир карда наметавонад. Барои ҳамин ният дорад ки Холланд дар Боруссия Дормунд як сезони дигар беста. Не ки Холланда маъқул нест ки як сезони дигар дар Боруссия Дормунд беста. Барои ҳамин сразу ҷоша иваз кардане. Барои ҳамин ози долталабои асосӣ Манчестер Сити мондагӣ, баъди ӯ Барселона. Барселона ҳам шанс дорад, не ки шанси Барселона ай Spotify вобастагӣ дорад, ӯ ай шартномаи СПС бо Ла Лига. Барои ҳамин хабарҳоро нигоҳ кардан мегирем. Салом алейкум ака, гапи чапон нашоти омадани Суарес ба Барселона ростай? Не, бародари хеле гапи чап нест. Единственный Суарес ки ҷо мерав мумкин чемпионати чӣ брава? Чемпионати Америка. Дар Матч ТВ мешавад бачаҳо. Дар Матч ТВ тамошо кунед. Оз бестем бародаро. Чӣ ба қабида наштеса? Акай Муҳаммад, масъалаи Холланд чӣ? Оз дар бораи Холланд гап задам уже бародаро. Галатасарай 10 бозии охир дар Лигаи Европа мағлуб нашудааст. Охир Галатасарай дар Лигаи Европа мағлуб нашудааст.
аки дар групповой мумкин гуфтеси мумкин ба последнее время Галатасарай хати ки боз дошт дар Лигаи Европа ҳеҷ кана медона эра ака ба фикрат Аспиликуэта ва Кристенсен ба Барса фоидааш мерасад. Конечно Кристенсен фоидааш мерасад, Аспиликуэта мо ки як сезон бираса. Конечно бозингарони сатҳи олиян ё ҳатман чизошон бозиёшон барои Барселона дар кор ҳар як кас стили бозии хича дора. Ҳамин Барселона бефоидаи бозингаро рағбатманд нест. Ҳам агенти озод мея, ҳам бо барои состава бақувват карда мея. Чӣ хеле гуфтесен гузашта дар кор Кристенсен нормальный защитник. Брат ҳами СВС худаш барои чи ҳами типа СВС типа шартномаи банди бо СВС барои дар Ла Лига 50 сола вақт шуда 200 сола будам барои ҳами Барселона розӣ нашуд ки 200 сол типа ранги ғулом дар СВС месте дар Ла Лига ягон гап гуфта наметавем барои ки шартнома дорӣ барои ҳами шартномаш СВС хушу пешниҳод кардаги мумкин намедонам 15 сола боша 10 сола боша ака ман интизор кор намекунам баъд чӣ хел видео мекунем бефоида чи монетизация кор намекунам баъд чӣ хел видео мекунем бефоида бародарон монетизациярам куштан функсияи спасибарам куштан ки вақти охир ман шуморо пешниҳод кардам ки канала дастгирӣ кунем бо функсияи спасиба спонсорса ҳамара куштагиан ягон илоҷи кор кардан дар ютуб нест честное слово ягон илоҷи кор кардан нест ҳамара куштагиан ҳамин просто чақчақ қатим подписчикон агар мада ягон фоида намеёрам ягони сати даи шав кира кайф меда қатиям кас гап занам хайр мо бо канала пеш мебарам барои ҳамин бародар агар ютуба маҳкам кунад шумо медонед ки мо дар телеграм канал дорем дар инстаграм канал дорем будроем дар уҷа ҳамавақт хабарот дар бораи Барселона мебуроям мо фақат дастгири шумо лозимае ки мо ҳаракат кунем штоби мо бидонем ки шумо хеле подписчикон ҳастем моро дастгирӣ мекунад намеша ҳамира хитон барои мухлисои Барселона ташкил кунем бозиҳои Барселонара чӣ хел бародар нафаҳмидум ака Дембеле аввал медуре ё ки адама бародар состав вообще мондагӣ нест мумкин Трауре будроя барои ки хеле чизо ҳаста ки Дембеле дар Ла Лига мумкин буроя барои ки як сабаби дигарш меяд ки дар Камп Nou бозӣ дорем мумкин Дембеле аввали чӣ надурора ҳозир хитон медонем ки дар чанд бозие ки дар Камп Nou бозӣ кардем Дембеле дар ҳайати асосӣ набуд мумкин Трауре буроя мумкин Абамеянга дам бутана Мемфис Депай қатъи Ферран Торрес буроя фикри ман ҳами як намедонам ҳозир мумкин соат чанда ҳозир баъди 20 минут состав мебуроя бародаро так что то вақта чақчақ мекунем бозиҳои Барселона чӣ хел қатъи мухлисо ташкил мекунем бародар гапта нафаҳмидам ака чӣ дар состави як нестан Абамеянг Гави Пике Бускетс нестан чӣ хел нестан дар состав бояд бошанд ина состав буромад бародаро чӣ хеле ки ман гуфтам состав буромада бародаро короче дар состав бародаро агар намедонам шумо дида метавонед намедонед дарвозабон Тер Штеген дута защитники централни Эрик Гарсия Араухо левий защитник как всегда Алба правый защитник Дес барои ки Дани Алвес дар Лига Европа номнавис нестай дар полузащита Френки де Йонг ҷои ки да бозӣ мекунад Бускетс да бозӣ мекунад дута дига полузащитник Нико Гонсалес қатъи Педрия чӣ хеле ки гуфтем нападаиши леви нападаиши Мемфис Депай центральни Ферран Торрес ва правый нападаиши Адама Трауре барои ки дам додан дар кора намешуд амира хитон барои мухлисои Барселона ташкил кунем бозиҳои Барселона бозиҳош эфир ҳами гуфтумоне бозиҳоро эфир мумкин нест мондан дар чи бародар дар ютуб барои ки ютуб автоматики маҳкам мекунад ё чӣ дорам авторски право дора агар мешид ҳама дар ютуб тамошо мекард ҳар кас ҳар ҷо намерафт Аспиликуэта намедонам 32 33 солаам хеле барои 2-3 сезон мешавад 32 ба хиёлам ака сатвои заҳмат ки чуни адними хуби ба телеграмат гап надорам як хел хабарои нав мепартои саломат бошед дар телеграм ҳастанд коргаро бародаро ҳастай Баракат ҳастай як кас ҳамнои ман Муҳаммад ҳастай Исмат так что ҳамон бачаҳо раҳмат бигем барои ки шуморо хабаро бехабар намемонанд салому алейкум акай Гаиров чӣ хеле ҳами состави Барса да гап надорам состав нормалия барои ки ротатсия кардеста ҳам
состав ки кушод кишид, ҳам бозингаро дам мегирад ва ҳам дигар бозингароам хушҳол мешаванд. Мумкин дар ин бозӣ Рики Пуча мумкин буд роя бозӣ кунад вақте ки замин надад, барое ки уже дар Ла Лига чӣ бозӣ мекунанд, дигар состава медоранд бозӣ мекунанд, Пикеро мумкин медоранд бозӣ мекунанд, баъд Серхио Бускетс бармегардад ва Гавиро дам додаган, барое ки Гави чанд кашида буд дам нагирифта буд нормалӣ. дар Инстаграм мумкин Исмат сар буд, барое ки Инстаграм Исмат пеш мебарад, мумкин Исмат сар буд агар вазъияташ хуб боша, иша намедонам. Салом ака, Барселона хеле пешрафт шуда. Ака пешравии Барселона интизорем бародаро, конечно агӯ қадар состава пеш бурдестиян. Ака чӣ ба хавери ки Пуча дар бозӣ намедорад, агар будорад дар 82 минут медорад, патсан зур боз мекунад. Бародар патсан зур боз мекунад, зур боз намекунад, дар 15 конкуренсия сахт аст. Ту гуфтанӣ ки Рики Пуч ай Гавида зур боз мекунад, ту гуфтанӣ ки Рики Пуч ай Френки де Йонга зур аст, ту гуфтанӣ ки Рики Пуч ай Нико Гонсалес ай Педрира зур аст. Ман боварӣ надорам ки Пуч нормал игрок аст, не ки ҳозирашда конкуренсияда боида дестае. Агар 15 Барселона ин қадар 15 сахт намешид, мумкин шансаш медоданд. Не ки дидехтем ози 15 Барселона дар тамоми ҷаҳон яке аз 15 беҳтарин барои ми хӯрок нест. Рики Пуч да мумкин тобистон бурава аренда, агар ҳамин хеле рафтан бигира аренда мерава. Мадам дилам мешуза типа сагра хай ждат кард, гуфта хави меоя мара шанс метан, не ки бародараш конкуренсия, вақте конкуренсия зиёд кишид, ҳамин хеле ҳаёт як аз дамет, як аз не. Аба че Месси гизала карди бас кун. Охи бародар як хеле гап мезанӣ ки гизалаш не. Ман саволи ҳамаро ҷавоб да наметонам. Охи ҳамин кадоми да чӣ меғалта амура Месси намеоя. Агар биёя мумкин як сезон биёя, не ки оли хабари хеле ҷиддӣ нест ки биё. О кампировозо ҳасте, не ки хабари ҷиддӣ нест. Так что ака ба худо ака блогери Барселона да мезев мегӯ қати Жоан Лапорта шартнома баста. Кош ки қати ҳам Жоан Лапорта шартнома бастам. Ҳамин ака Почетиноро ба фикрам аз ПСЖ сир мекунад, агар Зидан биё бозур мешавад. Почетино по-любому ай ПСЖ меравад, барое ки хеле шармандагир да ягон тренер набуд. Ҳам ай Кубоки Франсия парива, ҳам дар бозиҳо бой бутива. Салом акаҷон, саломи бачаҳои Шайнакро қабул кун бародар, овозат хаста набошад, мо мухлиси шумоем бародар. Гап не, зинда боши Сафар Сафаров. Паронтиҷи охир руд сиёҳ пад, ман гуфтам ки яке аз беҳтаринҳо, ман нагуфтам ки беҳтарин дар ҷаҳон, ман гуфтам ки яке аз беҳтаринҳо. Фаҳмидеси? байҷан вариант нест ки состави Реал Мадрид 15-таш беҳтарин дар ҷаҳон бошад. Иногда головой думаешь, что чӣ менависи? Долбоёб ёбанӣ, блядь. Долбоёбош бисёранда охи гапа гӯш намекунам. Тренери Барса Шавака хайна барои ма 15 Барселона дар ҷаҳон беҳтарина, барои ма хай барои ту Реал беҳтарина. Иш мнение те, ҳар кас мнение хича дора. Шар нест даи ҷа блин аққурат кунӣ охи. Гендер блин, ака ба ғайр аз Крисенс аз Пилкета бо кадом зашинникоро мегира ака илтимос. Бародар зашинники нормални гирифтания, не ки Мазравиро гирифтания, прави зашинник, центральни прави зашинник Мазравиро гирифтания, ҳамчун агенти озод. Агар шиносӣ дар Аякс боз мекуна, ҳамонам гирифтания. Центральни зашинник, дар центральни зашинник ба фикри ма пул расход намекуна. Дар леви зашинник мумкин пулам расход намекуна, барое ки ё Грималдо меоя, ё ки Хосе Гая. Неки Гая да охо боварӣ нест, мумкин Грималдо биёбая ки шартномаи Грималдо соли 2023 тамом мешава, хариданаш 5-10 миллион меғалта арзон. Ака ҷавоб те Гави ва Араухо чӣ мешава? Ҳичи намешава Гави ва Араухо. Ака ба фикри худ кадом мавқеъ Барса сиз боз мекунад? Мавқеъ Барса ки конкуренсия надорад, леви зашинник ака сиз бозӣ карданаш намедонам, леви зашинник систаю, прави зашинник систай. Баъд центральни зашинник ҳамин зашита полностью систай, барое ки конкуренсия нестай. Фаҳмидеси ҳамин систай. Ака Пуча бозиш бад нест, не ки фикр мекунам дар Барса он қадар ҳам арзанда нест. Не арзанда да агар будораша арзанда, просто 15 Барселона худаш сахта. Не ки ака да гап надорам, худованд ҳамеша ба корҳои ту кушоиш диҳад. Ба пеш ҳазор рамат бародар. Салом ака, акаи Маҳмуд бозиро чӣ хел тамошо кардем? Маштиви бародар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародар, овоз хаста набошед. Раҳмат бародаро, хубаш савол тиҳен. Агар ҳамин Тринкау дар шанс меёдан, зур меши дар Барса. Бародар, как Тринкау, ҳамин Юсуф Демир
чисто бозиш ранги тринкав буд. Ҳамин леваногиҳо бозиёш нехелай. Ма гуфтима да, ҳамин тринкав бозиш ранги Юсуф Демир буд. Бо ҳам хеле бозингар дорем. Калядо Киёзи ҳамчун аренда дар чӣ бозӣ кардисай? Дар Гранада бозӣ дорад. Ҳамин Тринкав, Калядо, Қати Демир ягон фарқият надоранд. Оз бо як кас дига ҳам дорем дар Барселона бе бозӣ дорад. Номаш ёдам биромад. Ҳамон Леви правый нападающий леваногия. Ҳамон он гейм боз мекунад. Зачем платить вақте ки дар Барселона бе ҳам хеле одамо уже шидестиян дига по ҳам хеле бозингаро. Галатасарай Марсел 4-2 зада буд. Лацио Қати 0-0. Ака адама мусалмонай бале. Ассалому алейкум расози хуби тенҷи падар модар зам фард. Ҳазор раҳмат бародар. Состава дар Телеграм нутуғри партофти ба фикрам. Чӣ хел нутуғри партам? Нормали партаги состав. Ҳамон чӣ хеле ки гуфта, ҳамон хеда центральный защитник Гарсия Араухо, правый Дест, левый Алба, полузащита Де Йонг, Нико Гонсалес, Педри, нападающий Мемфис Депай, Ферран Торрес, Адама Трауре нормальнее. Ака асаби наша, сарат сафед меша. И так сарам сафед шида. Не, просто яхи одамо да ман ҳайрон мешам ки зачем ами хуби намераса гандагӣ наку одам да. Акай Муҳаммад барои чи имрӯз дар бораи Барса чи видео набуроварден? Бародар видео буровардани будам не ки камтар зих шидам барои ки ами YouTube дам хели корош дестай полиси ҳамаи даромадора ҷиқидан камтар зих шидам. Хай иншоалло бо айдафи дига мебурад. Пага ҳатман видео мебурад, так што зих нашем бародаро. Хай иногда одам зих меша ку як корш барор намегира зих меша ки ҳамаи даромада киштан охи даромади ютуба чӣ хел зих намешай бародар. Не ки видео мебурад, так што зих нашем бародар. Шумо зих нашед. Мо зих шидем, шумо зих нашед. Ака биган илтимос ҳамин саволои ма да ҷавоб тиҳен. Сайвали Асанзода бародаро бахшиш саволи ҳамаро ҷавоб да наметунам охи барои ки чишма да ҳама намеғалта саволо фурмадестиян. Ҳамин Тер Штеген дар ҳар як бозӣ падвадид мекунад. Тер Штеген ҳамин сезон вообще падвадид кардистай дар ҳар як удари якум удар задагӣ гол сар метавад. Бояд варата камтар сустар боша. Барои чӣ ма удаф гуфтам ки Куртуа зиёраси дарвозаи бори беҳтаре бисёриҳо гуфтанд ки не Куртуа намешавад. Лекин на самом деле Куртуа ин сезон вообще-то 2 сезони охир Куртуа на самом деле зур бозӣ дорад. Мо ба як ҳамлагар ай фурсат хуб истифода барем ки эҳтиёҷ дорем таом. Ака гам шинах Алло зих мета. Ҳар ризқи худо мета, ризқи худо мета. Зих намешин. Хай зих меше бо таом. Ака фамилия барои чи Гаиров намегӯ, Гаиров мегӯ. Бародар охир ман дар Россия зиндагӣ мекунам, дар паспортам Гаиров наистагӣ. Барои мин Гаиров мегӯм. Депай дар маркази Мобайн а Телеграм дар куни майдони кучаб ҳеҷ гап не, хато ҳама мекуна. Депай дар леви нападаиш мондагӣ. Дар ҳар ҷо ҳар хел нишон метавад. Ҳозир мебинем ки дар бозӣ чӣ хел бозӣ мекунад. Барои ки ҳам Депай метавонад дар централни бозӣ кунад, ҳам Ферран мумкин иногда ҷоашон алиш кунад. Так што ин ҷои асосӣ нест, ҳеҷ гап надорад. Салому алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Сӯзем акамон ҳазор раҳмат. Ака тош нишота бугӯ. Тош нишота гуфта наметавонам барои ки ман пешгӯи сахт нестам, лекин он қашам мебинем ки мумкин Барселона гол сар ната. Гол сар намета Барселона. Мебра. Ай 2 гол зиёд мезанам. Ака ганда мухлиси шумоам ки ҳар як видеота кайф мекунам. Ака номерота надорам. Ҳар рӯз қати чахчах мекунам. Ай рӯи сахт мухлисам ака. Гап нест. Ҳазор раҳмат баром хеле нафароне ки моро дастгир мекунанд. Не ки ака ҳамин душманои ту ҳамин хел хирсан шаванд ки барои ту вақт наёванд. Гап нест. Тер Штеген вообще тупои оддира намегирад. Ҳо ин сезон чета Тер Штеген сисидагӣ. Ака шумо ҳар рӯз видеои нав бирорем, мо мухлиси Барса лайк мемонем. Ма гуфтесам ку бародаро лайк мемонем, подписатсия кунем, ҳеҷ гап надора, ҳама дастгирии шумо дем. Бо дастгирии шумо ҳамин канал пеш рафтасе, бе дастгирии шумо ҳеҷ чӣ намешади канал. Ака ҳамин аз назари шумо Гави соза ё Педри кадомаш зуртарай? Гави Педри ҳар хеле бародар. Педри боли техничнее. Гави ба монанди на самом деле ҳамин Педри ранги Иньеста боли техничнее, дриблинг дора, Гави ранги хавие, майдона хушо нигоҳ мекунаву баъд прессинг да зурай жестко бозӣ мекунад. Ҳарчун ҳар хеле стилои бозишон ҳарчун зура ҳарчун мана махқулай. Не ки ҳамин Гави радша махқул нест ки бисёр баъд грубо бозӣ мекунад, бисёр жолти мегирад. Ҳамин ҷиҳат камтар безия. Мумкин ё шайвол мумкин чӣ шавада? Опытный. Бахдома дар ҳамин Мартинес гап наром чётка варата места. Мартинес ам ништякай.
барса бо ягон дарвозабони хуб шартнома бастанӣ нест, гарчанд Тер Штеген хуб шартнома бастанӣ аз соли дига ҳатман якта дарвозабон барои конкуренсияи Тер Штеген мехарам, барое ки бе конкуренсия Тер Штеген уже сусти бад шид. ҳатман ҳастай 4-5 кас ҳастай, мумкин дар ягон видео ма дар бораи вартаристон гап занам бародаро. Ака дар бораи мусалмонони Барселона видео карда метавонӣ, иншоалло мебура язиқ нашем бародар, дар бораи ишам мекунем. Ман фикр мекунам ки ай ҳама дар канали беҳтарин ва фаъолтарин канали Барса тижӣ аст. Бародаро мо канали шахсии хидматдори Муҳаммад Гариф дар уҷа видеои ҳархелаем бора, агар кадоме аз бораи на танҳо Барселона, дар бораи ҳамаи футболи дунё бо хабар ҷамъ дорад, бо фикри ақидаи худум будем подписаться кунем. Ака ба болельщикои Реал ин пирӯзияшон табрик мегӯӣ ё намехоҳӣ табрик кунӣ ҳамчун мухлиси Барса? Бародар, ман агар намехостум дар бораи Реал табрик карда, ман дар канали шахсии худи Муҳаммад Гариф дар бораи Реал Мадрид вобше гап намезанам. Фаҳмидӣ? Аввалдараҷа ман бародар, ман аввалдараҷа дар канали шахсӣ дар бораи ҳама футбол гап мезанам, ман дар ягон клуб кордор нестам. Ҳамчун блогер гап мезанам дар бораи клуб. Ҳамчун мухлис, ман мухлиси Барселона, хеле бадбинӣ бугӯ, хеле ай пиштӣ ки ман мухлиси Барселонам, як командаи дигара дар борааш гап назанам, хеле феъл надорам бародар. Ман наборот мефаҳмам ки командаҳои Испания дар Лигаи Чемпионҳо худшона нишон диҳанд, барое ки ай Испания. мо Барсаем, ака имсол насиб мегирем Лигаи Европа иншоалло. Ака Депай бозириш зурай просто агар тупа ай пуш бигиран ай қибиш намедава. Анамиш проблемаи да охи. Ҳамин дина Неймара дар намедонам дар диюм гол буд ба хиёлам, дар диюм гол Неймар тупа Модрич ай пучаш гирифту ай қибиш надавид. Оз мегӯянд ку ҷанг шуда қатъи Донарума типа ҳарчун ошибка кардин, ҷанг шуда. Ҳамин тупа Модрич гирифт, ай қиби туп надавид, баъд ҳамин гол шид. Ана мехе меша бародар, тупа вақт мегирад ай қафош дайдан дар ку. Я бор Педри нигоҳ ки тупа гул мекунад, чихай ай қафош медава. Акай Муҳаммад зинда боши доимо ва пеш акаҷон, ҳазор раҳмат. Зиёда боши Гайров. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро, ҳазор раҳмат. Бародар ба пеш мо видеои тра интизорем. Савол надорем бародаро. Ливерпул Лигаи Чемпиона мегирад. Ливерпул яке аз фаворитои Лигаи Чемпиона, барое ки Ливерпул вақтҳои охир бозиш сахтае, не ки марда гури. Ма бисёртар мегӯм ки Манчестер Сити бисёртар наздиктар, не ки Манчестер Сити ҳам инакда тупид мекунад, дар бозиҳои асосӣ Гвардиола инакда тупид мекунад. Барои ҳамин Реал Мадрид ё ғам метиҳанд, ҳамин хеле командора ғам метиҳанд, агар систам боша ғам метиҳанд. Тезавтарин футболисти дунё айни ҳол Адама Траоре мебошад ё дигар кас? Дар бораи тезавтарин ҳоле намедонам. Яке аз тезавтарино Адама Траоре точно. Барое ки уҷа Алфонсо Девис ай бозингаро бисёранд. Ака Серхио Роберто чӣ шуд? Кай боз мекунад? Дар бораи Серхио Роберто ҳамин рӯз видео тайёр карда будам. Просто гуфтаистам ку зиқ шидам бародаро, ютуби хеле шид, барои ҳамин напартофтам. Пага пагаи дига мумкин дар борааш партам, барое ки дар уҷа дар бораи шартномаи Араухо ҳам кору боро ганда ҷиддӣ рафтиса, мумкин Араухо метавона Барселонаро тарк кунад. Так что хабаро бисёрае. Ака рост шабгӯ ҳамин мухлиси Барса, ҳамин баъди Месси рафтан дилат ай Барса хона нашиде ки ман то ҳол мухлиси Барсаам. Бародар, якумш ки ман Барсаро ба хотири Месси дӯст доштагӣ нестам, ман Барсаро ба хотири Ривалдо дӯст доштагим, ҳам хемондагим ай сол намедонам 2002 буд, 2003 буд. Ай ҳамун сол ман мухлиси Барселона мондагим. Чи Месси, чи ман мухлиси бозингар нестам, ман мухлиси Барселонаам. И хеле бозингаро, и хеле одамо фарқ кардан дар кори мухлис. Ҳамин одам ай бозингара мебинад чӣ хел бозӣ мекунад, ай ҳамун бозӣ дар ҳамун команда чӣ хел бозӣ мекунад, баъд дар дуруи команда ҳамун бозингаре ки хушрӯ бозӣ мекунад дӯсташ медорад. Ай ҳамун ҷиҳат ҳамун командаро дастгирӣ мекунад, барое ки ҳамун бозингар дар ҳамун ҷо бозӣ мекунад. Ҳатто шуто бозингар дигар команда рафт, ман дигар командаро дастгирӣ кунам, ин уже глор мешавад. Ин уже мухлис не глор мешавад, барое ки глор як футболиста дастгирӣ мекунад. Так что и хеле коро бисёр мешавад инакда. Акай Муҳаммад дар кадом шаҳри Русия зиндагӣ мекунӣ? Дар Подмоскови Балабанова. Ака чиро дар канали 11 бозингар худат гап намезанӣ? Барое ки вақт надорам бародар, уҷа дар профессионало гап мезанам. Мегӯянд Барса дар организатсияи муханнасо спонсорӣ мекунад. Чӣ гуфтанӣ? Спонсорӣ не дастгирӣ кардагӣ просто. Акай Муҳаммад дар кадом Акай Гаеров, агар блогери хуб намешдӣ, мо мухлисои шумо дастгирӣ намекардем, просто як хел душманот ба хели шумо дистед. Любой кас душман дора, ҳеҷ гап надора.
акай Муҳаммад дар кадом ака салом алейкум ами Ансу Фати кай боз мекуна. Ансу Фати бародаро ҳамин рӯз хабар бомад ки охири моҳи апрел бармегарда, охири моҳи апрел, так что ба қарибиҳо интизор нашинша. Ака ба фикри худат Барса метавонад Лигаи Европаро бигира? Конечно шанс дорад. Барселона фаворити асосиша, агар букмекерскиро нигоҳ кунӣ, фаворити асосиша. Ака ставка зиёд чанд қабрдаги ман дар ставка пули бисёр намемонам бародар. Агар ман онам па кайфу просто нам хе мемонам. Агар кадоми футбола нафаҳмам, хубтараш намона ставка. Ба худо қасам ман айда 1050 мухлис Барселона шудам, иншоаллоҳ мемонам. Ҳастани хеле одамо. Ака бахшиш дар бораи бозии ПСЖ, дар бораи бозии ПСЖ Реал гуфтам бародаро, будонед аввали прямой эфир мебинем. Мирзоил Гаиров видео намекунам, мекунам насиб боша бармегарда. Салом алейкум бародар, ба пеш чаро Брейтфилд бозӣ намекунам? Барои ки дар нападани конкуренсия бисёр, барои ки дар барои Брейтфилд ҷо нестай. Ака бахш ма барза бозии Иньеста мухлис шудагиам. Ака аслом акай мумаҷид сози хуби падару модар, ҳазор раҳмат. Ака Фати зури бад будане ки травма шикасташ. Хайли соз меша, ничего страшного. Бранд мегум Ансу Фати, Педри, Гави, Френги ояндаи Барса мешаванд. Иншоаллоҳ яке ояндаи Барса, уже ояндаи Барса. Дар Барса 1000 сомон бумону мегзара ё ки не? Мегзара Барселона, ҳатман мегзара. Бозиро якиҷо тамошо кунем, радной Аймаш ТВ. Тенҷи дигар ту прямой эфир гуфта медуруй. Нашод адама ягон гап нест. Нашод адама оли ягон гап нашда. Ака голи якими Бензима штрафной буди, ҳамчун футбол мефаҳмидаги. Ман ростша мегум, ба гуфти ман штрафной буд, барои ки задакша. Агар намезадаш намеғалтид. Не ки хай судия бо кори хича медуна. Ба фикри ман штраф буд. Не ки гапи судия нестеда уҷа бародар. Уҷа гапи характери ПСЖ хича ки чӣ гуна бозӣ кардан. Вақти чона зури бад гирифтан, вақте ки якум даҳинда зури бад бозӣ кардан, хиёлаш ки Реал характер надора. Не ки чӣ хеле мо медонем, Реал ганда характер зур дора, асобина дар Лигаи Чемпионҳо. Барои ҳамин сист флот шидан, шаташона хурдан. Инҷа гап даже дар доварам нест, гап дар футболбозии ПСЖ хичона ки тупоест ки ошибка кардан бозингарони асосиш. Ака топ 3 бозингари беҳтарин дар таърихи футбол ай назари шумо кияй? Бозингарони беҳтарин бисёр ай, хеле гуфта намеша, легендаҳо бисёр. Ман ҳар каса буд. Ман дар бозии Тоти махлуб буд, ман дар бозии Ривалдо махлуб буд, ман дар бозии Дел Пьеро махлуб буд. Легенда бисёр ай, ихи агар бугӯ дар таърих кияй зур, ҳар кас фикри хича дора. Ҳар кас, ҳар легенда дар таърих номи хича наистагиай, чизи хича мондагиай. Так что гуфта наметавонам ки кияй. Ака ин Барселона Холланд натони аз Залцбург як футболист мехара. Ака бозингари Челсиро харида буда чи? Наме Челси бозингар намехара. Челси ҳамчун агенти озод меобардоро. Ака ин ба фикри аввал Аллоҳ ҳамин Барса ба фикрам 1-4-5 та гол мезанад. Шояд изофатарам боша, не ки рости гап дилам кофтеста хайр мебинем. Ака дина ҳамин бозӣ месия дидам, дилам намехом бозӣ. Бовар ки ман бозиро тамошо накардам, барои ки уже ховм гирифт, хов рафтам, сар шота надида, гуфтам чиро тамошо мекунам. Аймаш ТВ абзора тамошо мекунам, дуромадам абзора тамошо кардам, дар ягон ҷо шота надидам, рафтам телевизорда YouTube дуромадам, Маш ТВ задам, бозиро тамошо кардам. Якум тайм нормални бозӣ доштам, гуфтам хамира, дидам ки 3 гол зад, хуш пушам кан, гуфтам ки пад ПСЖ ай корш наемонад, да, лузер ай. Месси гум шид дар бозӣ. Ака кай мерави Барса? Насиб боша ният аст. Ака дар бораи Адама Траоре ягон видео танҳо дар бораи Адама Траоре 10 минута бика тамошо кунем аз зиндагии шахсиш то бозиёш. Насиб боша охир қадар маълумотро ёфтан вақт мекаша. Так што мебинем. Ҳоло ки бинем ки монетизатсияро ҳуй мекунам, барое ки бефоидаи қадар видео мекунӣ, меҳнат мекунӣ, даромад набошад, чӣ дар куре бародар? Шумо як тарафшан фикр кунед. Ака бозии Ваъда аз Араухо ганда монандай. Мумкин. Чанд солаи бародар футболистои асри 19? Ман 27 сола. Ва асри 19 нестам бародаро.
اولا просто солои 10,000 болоай. вақте ки футбол ай гудаки ҳавасмандӣ любой каса мешиносӣ, фарқ надорад чанд солаи. торашива ҳамин ударош осмонӣ мерава кафтар инакда мешава агар бояд дошта боше Винисиус ҳамин 2-3 сезон ҳам хеле бояд мезад ис мерафт динам даже дар 1-1 буд Винисиус бо ҳамун корша кард зад сини ҳаво рафт так што хеле коро мешавад соз мешаванд зиқ нашин. Акай Муҳаммад ба фикри шумо Дембеле беста ё ки бирова? Ба фикри ман Дембеле беста барое ки ай Барселона ҷои беҳтарин ҳозираш намеёва. ҳозир дар хона бародар гумш кина ами Холланда ака худ ами Холланда мухлис ҳастӣ? Ман мухлис нестам лекин намефурам манам лиша намефура Холланда биёра ягон нападаиши нормални дига биёра шарт нест ягон қадар пул расхоз кунӣ барои бозингаре ки даун ба даун травма гирифтесан ҳо нападаиш ҳозираш яке аз беҳтарин нападаишҳои ҷаҳони оянда дорад не ки мана намефурам честное слово ҳоли 1-2 сол дига бес бо нападаиши дига имрӯя так што хай Лапорта худаш бо хубтар медона аймада бе ҳеҷ чӣ ӯра президент мондагӣ нест. барои чӣ монетизатсияро маҳкам шуд? Барое ки Россия қатъи Украина ҷанг кард ҳамин сабаб санксия шуд YouTube қасдиёш ай блогеро гирифтест особенно ай блогерои тоҷик ихе боша ягон канали местоположенияши Европа букша ама каса дар вай бигзарем ба сараш ки дастгирӣ кунем. Гап да он нест бародари Европа мекушоед гап да он нест ки тира главни айкиҷо тамошо мекунанд мана бисёртар ай Тоҷикистону Россия тамошо мекунанд Тоҷикистону Россия ҳарчо монетизатсияшон як ҳамчо ай Россия так што айкиҷое тамошо мекунанд ай ҳамунҷо монетизатсия кор мекунанд ту фарқ надорад ту галякат чита местоположенията Антарктида мекунӣ ки ҷое мекунӣ гап да ки тира айкиҷо тамошо мекунанд фаҳмидистӣ? барои ака Месси дар Барса мемонад. Барса дар Лигаи Чемпионон мағлуб мешуд ё ки не? иш акма пешгӯӣ гуфта наметонам. Ака Абамеянг ай Холланда зурай Абамеянг ай Холланда зур нест. Абамеянг нормальни ранги бозии пештараш нест. Баъд димаш ки Абамеянг пире бародару. Ака якта дар бораи ПСЖ Реал гап зан. Дар бораи ПСЖ Реал ай ҳамин аввали чӣ прямой эфир дар бораи Реал ПСЖ гап застем. бародар дар киҷои Москваи Балабанова Подмоскови ака то ҳозира фикр мекардам 6-7 ҳазор просмотр сумам кор намекардӣ. Ака мо аз бисёртар ай реклама кор мекардем ки хай бо вақте ки меҳнат мекунӣ меги просмотр бигира монетизатсия ягон сумам кор куна бо хирсанд мешудӣ да охи ҳозир ҳамин хирсандита гирифтагиам чӣ хелай чиба Дембеле надромад аст тафа сабаби надромадани Дембеле барое ки дар Камно бозӣ кунем мухлисо фиштак мекашанд ин якум бор нест ки хави дар Камно Дембеле дар ҳайати асосӣ намемонад. ҳозир агар ин бозӣ дар меҳмонӣ мегузард дар стадиони Галатасарай Дембеле дар ҳайати асосӣ бояд ман боварӣ доштам не ки Дембеле медурояд заминада медурояд по-любому. 7 бор навистем Барселона Олморо кай мехара. Барселона ҳозир дар бораи Олморо харидан хабар нест бародар. Траоре тез медава ё Мбаппе аку ёра да як ҷо мондан дар кораш то бидава не ки ба фикри ман Мбаппе тез медава ба фикри ман. бародар Барселона зашни мехара конечно мехара бародар се зашники аз Пиликуета уҷа Кристенсена бояд Мазрауи як зашники зурун харидани Леви зашники Хосе Гаяне ки ҳозир маълум нест. Ака тикток шо насиб планода ҳастай биё бародаро ака ба анҷомаш мерасонем тамошо мекунем баъд чӣ гап мешава пага дар видео во мехӯрем дастгиритон аёд намебарорем дар канали Барса ҷи боқӣ дар амони худо худтона нигоҳ кунед.